Салом алейкум, ман Шавари Ҳалимова вақтунам мебошам. Ман дар ҳақиқатан вақташ ба келини ман кор мекард, дар Россия кор мекардан 3 сол кор кард. Ман вале 3 сол бинам азоб кашид. Ман гуфтам вай кора бас кун, ҳақиқатан саҳари соати 5-6 мехез кор мерафт, шаб соати 9-10 шаб ай кор меомад, азоб кашид, баъд бинам занак кард. Баъд дидам ютуб дар занакои тоҷики худмон битока тоҷикбе занакои дидам, занако мардакои худошон бо шавараш кор кардан. Ман гуфтам ки биё рои осон ҳамин ябо чиқадр рисковат кун, кор кун, шид нашид не. Хай мондам кор кард, 1 сол кор кард, дид нашуд, бо кор кард. Ман гуфтам биё, гуфтам кори азоб, хай инашам накун, гуфтам монда меши телефони асабот ором мешад, не серавно чигапо чиқанагум бо коша пеш буд. хайна бо кор кард ба зубаниҳои баланд расид. имрӯз шукри худо ҳарчи беҳтар зиндагӣ чем вай кори азобаш соати 5-6 кор мекард, чун дар пеши фарзандон мебошад, ҳам кор мекунад дар хона, ҳам фарзандои нигоҳ мекунад. ҳамчун худамам ози дар тагаш кор мекунам, табеликшида боварӣ надоштам, на ки шукри худо ози да ватан омадем, дар шоташ пул ғалтид 30,000 сомон, ману марҳамат омадем, бовар кардем ки мана автоберли пул биромад. шумоям метонед дар ин кор кунед.